ҳаракати воситаҳои нақлиёти гармвазн маҳдуд мешавад. Шурӯъ аз 1 июни соли равон дар Тоҷикистон барои ҳаракати нақлиёти гармвазн дар роҳҳои мамлакат маҳдудияти мавсимӣ оғоз мешавад. Бино ба иттилоъоти Вазорати нақлиёти кишвар, ҳангоми беш аз 25 дараҷа гарм будани ҳаво, ҳаракати нақлиёте ки зиёда аз 6 тонна вазн дорад, аз соати 10:00 то 20:00 маҳдуд карда мешавад. Ин тасмим дар асоси қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гирифта шудааст, ки ҳадафаш пешгирии вайроншавии роҳҳои мошингарди мамлакат мебошад. Маҳдудият дар роҳҳои мошингарди Душанбе Чанок, Душанбе Турсунзода сарҳади Узбекистон, Душанбе Қулма Ваҳдат Рашт, Лахш сарҳади Қирғизистон, Гулистон Фархор 5 Дӯстӣ сарҳади Афғонистон, Бохтар Данғара Қизилқалъа Ҷарбуҷа, Душанбе Бохтар Панҷи Поёни сарҳади Афғонистон, Айни Панҷакен сарҳади Узбекистон, Истарафшан Зафаробод сарҳади Узбекистон ва Конибодон Деҳмоӣ, Истарафшан Зафаробод сарҳади Узбекистон, Исфара Ворух сарҳади Қирғизистон, Ғафуров Булоғ Пунгон сарҳади Узбекистон амалӣ карда мешавад. Маҳдудият барои дигар роҳҳое ки ба онҳо ишора намудааст, аз 8 тонна боло муқаррар шудааст. Гуфта мешавад, ки маҳдудияти ҳаракати воситаҳои нақлиёти гармвазн то 31 август идома меёбад. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вегафарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.